салом духтарони азиз, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба саҳифаи худ ва бонувони наве ки нав ба саҳифаи мо обуна шуда истодаанд шуморо низ хушомадед мегӯям ва гуфтаям ки дар ин саҳифа ман баҳри шумо наворҳои ҷолибу муфид таҳия мекунам ки ин ҳама амалҳоро ман санҷидаам. асосан дар бораи саломатӣ, нигоҳубини пӯст, маҳлулҳои косметологии хонагӣ ва аз фирмаҳои гуногун маълумот ва натиҷаи фоиданокиашонро санҷида нишон медиҳам. ғизои солим шумо меомӯзед ки чӣ тавр ба ғизои худ диққат диҳед ва саломатии худ ва оилаатонро нигаҳ доред. хулас мавзӯъҳои баҳри занон ҷолиб. ин наворҳо баҳри ҳавасманд кардани шумо таҳия мешавад то дар зиндагӣ фаъол, солим ва шод бимонед. ин наворро ба дигар бонувон низ падилитса кунед то ҳамроҳи мо бошанд. ва омади моҳи шарифи рамазонро ба ҳамаатон муборакбод мегӯям. худованд рӯзаҳоямонро қабул кунад ва рӯзгорамонро пур аз баракат ва дилҳоямонро пур аз имон гардонад. биёед духтаро бо поксозии хона, рӯҳ ва дилҳоямон ин моҳи муборакро пешвоз гирем. танҳо бо дили софу нияти пок метавонем файзу баракати ҳақиқии рамазонро эҳсос кунем. дар ин ҷо бошад духтарон, ман пас аз қабул кардани мизоҷони худ ки онҳо танҳо кӯдакон ва занон ҳастанд, пас аз ҳар яки онҳо ман ҳам хеле таҷҳизотҳоро дезинфексия карда тоза мекунам ва ба қабул кардани дуюмашон оғоз мекунам. дар ин ҷо бошад анҷоми рӯзи кории ман аст аз соати 9 то баъди абед то соатҳои 2 кор мекунам ва ҳамаи чизро боз ҳам хел ҷамъ карда дезинфексия кардам ва шурӯъ кардам ба кори хона. ва дар давоми навор хостам ҳамроҳи шумо суҳбат кунам духтарон дар бобати вақти шумо. оё дар хона нишаста шумо вақти худро ба чӣ сарф мекунед ва он апаву хоҳароне ки бисёртар дар хона менишинанд, бекор ҳастанд ва киноҳои туркӣ тамошо мекунанд. ман хостам фаҳмам ки оё аз тамошои ҳамин киноҳои туркӣ шумо ягон фикру ақидаи дигар мегиред ё ки шуурнокии шумо, фаҳмиши шумо нисбати зиндагӣ хубтар мешавад ё ки не. ва мехоҳам ки шумо дар ҳамин таи комментариҳо нависед ки оё ҳамин тамошои ҳамин филм кадом намуди филм ба шумо маъқул шуд номи филмро ва ба чӣ эҳсосот, ба чӣ фикру ақидаҳои хуб шумо омадед, фаҳмидед аз он филмҳо ва ба зиндагии худ истифода бурдед. росташ гӯям, охирон маротиба ман соли 2011 сол буд як кинои туркӣ тамошо карда будам. намедонам ҳатто номаш ёдам баромад чӣ буд вай филм. муддати 1.5-2 ҳафта ё 3 ҳафта давом дод. вай сериал буд. бовар кунед, пас аз тамошо кардани ҳамон кинои туркӣ ман гӯшҳояро ҳамро кашидам ки тамом, ман дигар кинои туркӣ тамошо намекунам, барое ки ба эҳсосоти бад гирифтор шудам. вақти худро беҳуда сарф кардам. метавонистам ба дигар чиҳо вақтамро сарф кунам, не ки аз сабабе ки ман ҳомиладор будам, фарзанди аввалам буд, дар хона нишастаам хел кинои туркиро тамошо карда будам ва аз ҳамон сол то ҳамин ҳолло қариб 13-14 сол мешавад ки ман ягон сериали турецкӣ тамошо накардам. албатта тамошо кардани ин филмҳои туркӣ занҳоро ба як дунёи дигар, ба як дунёи афсонавӣ мебарад, ба як дунёи хаёлии фанду фиреб ба фикри ман.
боз бисёр аз духтаронро мебинам ки аллакай ба ҳамон актёрҳои филм ошиқ мешаванд, мисли ҳамонҳоро мекаванд ва ба ҳамон манзарае ки дар ҳамон киноҳо нишон метиҳанд ҳаваси он манзараҳоро мекунанд, худашонро дар он ҷо тасаввур мекунанд то ба шавҳар кардан. Асосан ин хеле таъсири манфии худро мерасонад ба духтарон, ба келинчакон ки ба шавҳар мебароянд. онҳо дуньёро дигар хел мефаҳманд. дар муддати 1 сол агар шумо ин филмро тамошо карда бошед, ақидаи шумо ба фикри ман ки тамоман дигар мешавад. ва вақте ки ба шавҳар мебароянду он чизе ки дар он филмҳои туркӣ тамошо карданд, он чизро дар зиндагии худ намебинанд ё ки баъзе аз ҳамон рафторҳое ки дар киноҳои туркӣ тамошо карданд ба зиндагии худашон истифода мебаранд, баъд ба хонавайронкунӣ оварда мерасонад. барои ҳамин духтаро асос духтарони ёш ба ин филмҳо худро бисёр вақти худро сарф накунед, ба ин филмҳо дил набандед. духтаро, ин ҳамаш дунёи фанду фиреб аст. чӣ хеле ки мисли киноҳои ҳиндуро ки тамошо мекунем, ҳамун 100 филми ҳиндуоро гире, ҳамаш як маъно дорад. киноҳои туркӣ ҳам ҳамин хел аст. ҳамин 100 филми туркиро гире, ҳамаш як маъно дорад. баъзе аз ҳамин 199% ҳаст ки 1% ягон чизи фоидаоваре мо ба худ гирем, ё дар бораи ҳамон Турсия ё манзараҳои ҳамон ҷо ягон маълумот гирифтан мумкин аст, не ки баъзеи дигари он тамоман бояд мо он чизро дар зиндагии худ истифода набарем. духтаро, барои ҳамин вақти худро, фикри худро, ҳамон 45 соате ки ҳамон филмро тамошо мекунед, хубтараш дигар намуд видеоҳоро, видеороликҳои мотиватсионӣ ҳаст, қироати қуръонҳо ҳаст, тарҷумаи қуръонҳо ҳаст, онҳоро хонед. ва дар оянда боз ман якчанд китобҳои беҳтарине ҳаст ки баҳри духтарон, занҳо ҳаст. ман ҳатман ба шумо тавсия мекунам, он китобҳоро метавонед гирифта хонед. хоб, хулоси гап ҳамин буд духтаро. дар ин ҷо ман бошад духовкаву микроволновкаро тоза мекунам. росташро гӯям, ман духовка микроволновкаро дар 2 моҳ 1 маротиба тоза мекунам, чунки бисёр чиркин намешавад ва ҳамин қадар чиркин мешавад тамом. ва пеш аз рамазон ҳам хеле тасмим гирифтам ки як бор тоза кунам, бо чӣ қадар вақти худам ҳивз мешавад ва боз ман ба дигар корҳо машғул мешавам. ва духтаро, ман барои тоза кардани инҳо ҳамон моёи зарфшӯӣ ва рахшро истифода мебарам. бисёртар ман ҳамон рахшро дӯст медорам, чунки зарфҳоро ва ҳамон стрелкаву номҳои таҷҳизотҳоро тоза намекунад, вайрон намекунад. аввал азилит истифода мебурдам, азилит ҳамаи чизро вайрон мекунад. шумо низ бонувони азиз, агар ки аз тамошои ин навор мотиватсия гирифта бошед, агар тониста боша ман ба шумо мотиватсия додан, ҳатман хеста ло ҳавла вала қуввата илло биллоҳи алиyyil азим гуфта ҳамон корҳое ки гуфта будед ки охир мекунам, баъд мекунам, ё ки ҳамон ҷойҳое ки мехостед тоза кардан ақибпартоӣ кардед, ҳатман хеста тоза кунед пеш аз моҳи шарифи рамазон, чунки ин чӣ қадар боз вақти шуморо ҳам ҳифз мекунад. боз метавонед ки ба дигар корҳо тайёрӣ бинед. мана бинед, ман аз ҳамон аввале ки хона даромадем, ман ҳамин ҷоро салафанашро гӯдако канда партофтанд, салафан напӯшондам ва тасмим гирифтам ки ин ҷоро ҳам нағзака тоза карда, қоқ карда бо салафан мепӯшонам. бинед, хайрат ки тоза шуд. ҳамон лаке ки туфлиҳоро тоза мекунанд, ҳама хеле шакида буданд кӯдакон, ҳамаашро тоза кардам. салафанро, андозаи салафанро чен карда буридам, имрӯз аз бозор харида овардам. ва ҳамин хел ҳамон корҳое ки ақиб мондам, ҳамаашро якто карда истодам. ва духтаро, ба ҳамаатон ташаккури зиёд ки то охири навор бо ман будед. ҳатман ба канал обуна шавед, лайкҳои худро фаромӯш накунед. чӣ саволҳое ки доред дар таи комментариҳо нависед. ва
در آخر به همه‌تان تنصیحات خانوادگی و بردباری در زندگیتان تمنا دارم. تا نواره‌های آینده با ما باشید دختران.